дуруд ба шумо бинандагони гиромӣ. барномаи навбатии футболи осиё шуморо ба тамошои навгониҳои футболи тоҷикистону кишварҳои ин минтақа даъват мекунад. ҳамин тавр рӯзи якшанбе дар мамлакат мавсими футбол дар лиги якум низ ҷамъбаст гардид. як давр пеш аз вухӯриҳо дастаи равшани колоб баъди соҳиби ҷом шуданаш медалҳои тиллоии мусобиқаи лиги якумро низ соҳиб шуд. ин дар ҳоле ба вуҷуд омад ки футболбозони равшан дар майдонашон ҳулбуки восеро бо натиҷаи 4-2 шикаст доданд. наворҳои ин бозиро тамошо мекунем. даври 21-уми чемпионати мамлакат байни дастаҳои лиги якум яке аз даврҳои серголтарин ба ҳисоб меравад. маҳз агар дар ин ҷо ғолиби мусобиқа маълум шуда бошад ки ҳоло шумо мебинед вохӯрӣ байни дастаҳои равшани колоб ва ҳулбукро, пас голҳо он қадар зиёд буданд дар ҳар бозӣ ки аз он лаззат бурдан мумкин буд. дар қисми дуюми вохӯрӣ байни дастаҳои равшани колоб ва ҳулбук голзаниҳо шурӯъ шуданд ва Наврӯз Рустамов дар дақиқаи 67-ум соҳибони майдон дастаи равшанро ба сафи пеш баровард. сипас Ҳасан Рустамов ҳам як голи зебо зад ки ҳоло мо бо шумо мебинем. дақиқаи 80-ум буд. сипас футболбозони дастаи равшани колоб аз дарвозаашон тавассути голи Аваз Қамчинов тӯбро аз дарвоза гирифтанд. дар ин рӯз Умед Бадалов аз дастаи равшан муаллифи голи сеюм шуд. Сафаралӣ Каримов дар дақиқаи 87-ум чорумин голро зад ва Аваз Қамчинов дар дақиқаҳои охир аз зарбаи пеналти боз як голи дигар зад, дубли худро ба самар расонид ва бозӣ бо ҳисоби 4-2 ба анҷом расид. дар ин рӯз Бахчи бар Сарои Камар 4-0, Ҳосидод бар Ваҳдат 2-0, Моҳир бо Равшан натиҷаи 3-3-ро бар ҷой гузоштанд. Мусовӣ Паншер Исфараро 10-1 шикаст дод ки натиҷаи хеле калон аст ва Эсхата бар Шоҳмансур бо ҳисоби 3-0 зафар ёфтанд. баъди ин вухӯриҳо чӣ гуфта мумкин аст? дар чемпионати мамлакат шумораи бозиҳое ки Равшани Колоб гузаронду голҳоро ба самар расонидан хеле зиёд шуд. Равшан аз 22 вухӯрӣ дар 17 бозӣ ғалаба карда ягон мусовӣ надошт ва 5 бозӣ бо бохт анҷом ёфт. 72 гол зад, аз дарвозааш 38 гол гирифт ва бо 51 имтиёз садрнишин шуд ки аз ҷои дуввум ин натиҷа 2 имтиёз бештар буд. Эсхата гуфтем бо 49 имтиёз зинаи дуюмро ишғол кард. Паншери Ҷалолиддини Балхӣ бошад, дар мавриди охир бо 41 имтиёз зинаи сеюмро ба даст оварду соҳиби медалҳои биринҷӣ гардид. дар бозии охир Равшан дар сафар аз дастаи Сарои Камар бо натиҷаи 2-0 мағлуб шуд. Паншер баъди ғалабаи намоён бо натиҷаи 4-0 дар сафар бар Шоҳмансур соҳиби медалҳои биринҷӣ гардид. Эсхата тавре пештар хабар дода будем, пеш аз муҳлат мақоми дуввумро ба даст оварда медалҳои нуқраро аз худ намуд. ба ҳамин тартиб дастаҳои Равшану Эсхата соли оянда дар қатори дастаҳои лиги олӣ ҳунарнамоӣ хоҳанд кард. ҷадвали мусобиқа баъди ҷамъбасти ин чорабинӣ чунин шакл гирифт. муҳаммад Лоиқов як футболбози тоҷики дар дастаи Динамои Минск бозӣ мекарду ҳоло ба таври иҷора ба дастаи Лида гузаштааст. дар даври 23-юми чемпионати Беларус дар лиги якум ба задани 2 гол мушарраф шуд. Лида яке аз дастаҳои беҳтарини Беларус мебошад ки дар давраи Иттиҳоди Шӯравӣ 4 маротиба унвони чемпионӣ ва 2 маротиба соҳиби ҷоми Беларус гардидааст. ҳоло ин даста дар зинаи 8-ум мавқеъ дорад. вухӯрии ин даста бо курмкачӣ сурат гирифт. Удар и гол 2-0. Опять же этот 2-0. Ну что же это такое? Мухаммаджон Лоиков. дӯстони гиромӣ, мо ҳоло имкон дорем ки мустақиман бо Муҳаммад Лоиқов суҳбат дошта бошем. салом Муҳаммад, хуб ҳастед? салому алайкум, хуб, шукрона. шумо хуб на самосод? мо 2 голи зебое ки шумо ба дарвозаи ҳарис задед тамошо кардем ва онҳо хеле дар ҳақиқат зебо буданд. чанд сухан дар бораи ҳунарнамоӣ ва даста мегуфтед? ба ин даста ман даври дуюм омадам ва 5-6 бозӣ ҳоло бозӣ мекунам. ин голҳои ман бо ёрии тим ҳамаш гузошта шуд. дар ҳайати асосӣ ҷои худро пайдо кардаед? бале, ман дар ҳайати асосӣ бозӣ мекунам ва тренери манро ва нападаиши миёна ва нападаиши дасти чап ҳар ҷо бозӣ мемонад. барои худатон писанд аст дар ин даста бозӣ кардан? бале, ин даста
ҳамчун барои пеш рафтан, барое ки ман худро нишон дам хуб аст. муносибат дар даста чӣ гуна аст? ман дар ҳамаи бозингарон муносибати хуб дорам ва тими мо хело бозингарои хуб дорад ва мехоҳад ки дар таблица боло бошад. чӣ мақсаде дар назди даста гузошта шудаанд? мақсади мо бозираш барои чорум панҷум ҷо то чанд очко дорем ҳамаша гирифтан дар кор. хуб, ба шумо барори бозӣ таманно дорем ва умед мебандем ки шумораи голҳои шумо боз меафзояд. боз як хабари дигар аз ҳунарнамоии футболбозони тоҷик. узви дастаи мунтахаби Тоҷикистон Парвиз Умарбоев ки дар ҳайати дастаи Локомотив Пловдив бозӣ мекунад, дар даври навбатии чемпионати Булғория бо паси головараш Локомотивро пейсаф кард. Таваҷҷӯҳ кунед. Центриране на Парвиз Умарбаев, 1-0 за Локомотив Пловдив. Този път Денис Шалмейда е без коментар. дар ин вохӯрии сафарӣ Локомотив бо дастаи Севеско Село қувва озмуда бо натиҷаи 3-0 пирӯзӣ ба даст овард. Парвиз аз оғози бозӣ то дақиқаи 84 дар майдон ҳунарнамоӣ кард. Партофти ӯро Диниш Алмейдаи португалӣ ба самар расонид. Дмитрий Илиев дар дақиқаи 69 ва 81 ду голи дигарро ба номи худ сабт кард. баъди ин ғалаба Локомотив Пловдив ба зинаи аввали ҷадвали мусобиқот баромад ва 22 имтиёз дорад. Лудогорец аз ин даста як бозӣ камтар гузаронидааст ва соҳиби 20 имтиёз мебошад. акнун мегузарем ба бозиҳои чемпионатҳои кишварҳои ҳамсоя. дар чемпионати Ӯзбекистон даври 21 ба анҷом мерасад. дастаи навбаҳори Намангон бо эҳсони панҷшанбе якбора аз зинаи 7 ба 9 фаромад. навбаҳо дар бозии сафариаш аз Сухдиён бо натиҷаи 1-0 мағлуб шуд ва Сухдиён ҷои ин дастаро гирифт. имрӯз навбаҳор дар сафар бо дастаи Бунёдкор ки дар ҳайаташ боз як бозигари дастаи мунтахаби Тоҷикистон Даврон Эргашев бозӣ мекунад, қувва месанҷад. Бунёдкор дар зинаи панҷум буда 19 бозӣ гузаронидааст. дар даври 20 пахтакори Пейсаф Сурхоро дар сафар торумор намуд. лаҳзаҳои ин бозиро тамошо мекунем. дастаи пахтакори Тошканд аз оғози мавсим ҳамагӣ дар як бозӣ мағлуб шудааст ва дастаҳое ки дар нуқтаи поёнӣ дар қисми поёнии ҷадвали мусобиқот ҳастанд баробар бо ин даста бозӣ карда наметавонистанд. пахтакор дар ин вохӯрӣ ҳам соҳиби бартарӣ буд. Эрен Дердиёк дар дақиқаи 41 ҳисобро боз кард ва чун дар ҳайати дастаи пахтакор бозигарони аҷнабии зиёде ки маҳораташон хеле боло рафтааст ҳастанд, онҳо пай дар пай тӯбҳоро ворид дарвоза мекарданд. навбат ба Драган Чиран ҳам расид ва баъди 2 дақиқа аллакай ҳисоб 2-0 буд ва ин голи задашуда қонеъ накард дар қисми аввал ва футболбозони дастаи пахтакор боз як ҳуҷуми барқвори худро ба анҷом расониданд ки бо зарбаи Комилов тӯб вориди дарвоза гардид. 3-0 дастаҳо ба танаффус рафтанд ва дар нимаи дуюм боз пай дар пай ҳуҷумҳои дастаи пахтакор боровар шуданд. Игор Сергеев дар дақиқаи 53 ҳисобро тағйир дод. боз як ҳуҷуми дигар ва инҷо Машарипов голи навбатии худро ба самар мерасонад ва дар поёни мусобиқа Сидиқов ҳам тавонист як тӯбро ба нишон расонад ки онро шумо мебинед. ин дастаҳо аслан 4 вохӯрӣ барпо карданд ва дар ҳар 4 вохӯрӣ дастаи пахтакор пирӯзӣ ба даст овардааст. чемпионати Туркманистон баъди танаффуси тӯлонӣ аз нав ба фаъолият шурӯъ кард. ҳоло даври 21 идома дорад ва дар чемпионати ин кишвар 8 даста бо шумули Алтин Асир, Ахал, Шагадам, Капетдаг, Ашқобод, Марв, Набиҷӣ ва Энергетик Туркменбошӣ муборизаро барои унвони чемпионӣ идома медиҳанд. алҳол Алтин Асир бо касби 52 имтиёз пешсаф аст ва аз соҳиби ҷои дуввум Ахал 9 имтиёзи бештар дорад. аммо як вохӯрӣ Ахал кам гузаронидааст. яқин аст ки ин сол низ Алтин Асир унвони чемпиониро ба даст хоҳад овард. дар Қирғизистон соҳиби ҷом муайян гардид.
баъди 13 сол аз нав ба дастаи алай муяссар гардид ки ҷомро болои сар бардорад. дар вухӯрии ниҳоӣ алай бар дастаи Абдишата бо натиҷаи 1-0 дар шаҳри Кан пирӯз гардид. Ягона тӯбро легионери ганагӣ алай инкум Келвин дар нимаи аввали бозӣ ба нишон расонид. бори аввал ғолиби ҷоми Қирғизистон бо маблағи 200 000 сом ва финалист бо 100 000 сом мукофотонида шуданд. Бардифен актив гел ҳамеша бо ман аст. доруи озмудашуда осон молида мешавад ва дарду варамро бартараф менамояд. Бардифен актив гел шуморо зуд аз дарди миён, буғум ва мушакҳо халос месозад. Бардифен актив гел ҳаракати озоди бедард. лигаи ситораҳои қатар баъди даври панҷаи мусобиқот ба таътил рафт ва то охири моҳи ноябр истироҳат хоҳад намуд. дар даври панҷум ғалабаи беназири Асадро бар пешсафи мусобиқа Ал-Аҳли Давҳа қайд кардан ба маврид аст. шогирдони Хави Ҳернандес Ал-Аҳлиро дар майдонаш саркӯб карданд. тамошо мекунем. дар ҷамъи бозиҳое ки мо интихоб кардем голҳои хеле зиёд ба дарвозаи ҳарифон зада шуданд ва ин бозӣ бо ширкати дастаи Ал-Аҳли Давҳа ва ҳамчунин Асад ҳам аз ин қатор берун нест. дар ин вохӯрӣ дар дақиқаи панҷум алакаи Ҳошим Алӣ ҳисобро боз кард ва футболбозони дастаи Асадро ба сафи пеш баровард ва ин оғози голзаниҳо буд, зеро ки дастаи Ал-Аҳли ки дар тафсири гузаштаам мо гуфтем ки бозии хеле хуб нишон медиҳад ва баъди 13 сол имкон дорад ки ба унвони чемпионӣ расад, аммо ин тавр нест. дақиқаи 12 аст ва Бадриго Табата ҳисоби бозиро тағйир медиҳад 2-0. дақиқаи 30 Акрам Афиф ҳам аз онҳо қафо намемонад ва инҷо хеле моҳирона аз дарвозабон мегузарад, ба хатои ӯро истифода бурда голи сеюмро ҳам вориди тури дарвоза мекард. ҳоло Акрам Афифро мебинем ки инҷо хухи бисёр як паси олӣ дод ва ин бозингар ки маҳорати фардӣ хеле зиёд дорад, тӯбро хуб идора кард ва дарвозабонро ҳам паси сар гузошт, Иванилдоро ва тӯбро ба тури дарвоза равон кард. ҷере нагузашта боз як ҳуҷуми футболбозони дастаи Асади Қатар бо гол анҷом ёфт. ин навбат Ҳошим Алӣ тӯби дуюми худро ба самар расонид ва аз инҷо агар дурусттар нигоҳ карда бошем паси олиро инҷо Касорла ба Ҳошим Алӣ дод ва шумо ҳоло Ҳернандесро мебинед, Хавиро ки аз ҳуҷумҳои футболбозонаш бисёр ҳам ба ваҷд омадааст ва бо кафкӯбӣ ин голҳоро таҷдид мекунад ва шумораи мухлисон ҳам дар варзишгоҳ буданд, на он қадар зиёд, вале хеле хуб. дар дақиқаи 45 Санти Касорла ҳоло шумо хоҳед дид, боз аз паси хуби Ҳошим Алӣ тӯбро ворди дарвоза мекунад. ин ҳамон голе ки ҳоло нав мо ба шумо гуфтем. аслан футболбозони дастаи Ал-Аҳли бо Асад 30 бозӣ гузаронданд ки ҳамагӣ 4 бозӣ ба нафъи Ал-Аҳли Давҳа ва 20 бозӣ ба нафъи Асади Қатар барпо гардидаасту ҷамъбаҳс шудааст. футболбозони дастаи Асад болои ҳам боз ба ҳуҷум мегузаштанд, боз ҳам ҳолатҳои хубро ба вуҷуд меорданд. ҳоло ин ҳамон тӯбе ки зад Касорла бори дигар мо инҷо дидем ки бисёр ҳам моҳирона буд. соҳибони майдон дар дақиқаи 54 як тӯбро ба самар расонданд. Набил Ажҷор инҷо ҳоло бубинед бо як расиши кӯтоҳ ҳамро дар ғафлат гузошт ва аз миёни муҳофизатгарон бисёр бо як ҷасти зебо тӯбро ворид дарвоза кард, тағйири ҳисоб кард, аммо 5-1 буд натиҷа. футболбозони дастаи Асад бошанд боз ба пеш мерафтанд ва боз мехостанд тӯбро ба самар расонанд, чунки дар зинаи дуюми ҷадвали мусобиқот буданд ва ин ба онҳо муваффақ шуд. ва бубинед Нам Тхехӣ бисёр ҳам як зарбаи хубе зад ки он боз роҳи дарвозаро пайдо кард баъди баргардонии дарвозабон Иванилдо, вале имрӯз Иванилдо хеле хуб бозӣ накард. дар натиҷа боз ҳисоб тағйир ёфт ва бори дигар Аҳмад Сайёр бо як паси хуби Акрам Афиф голи ҳафтумро ба нишон расонид. дар натиҷа ҳоло шумо хоҳед дид ин ҳамон голе ки ман ба шумо гуфтам бисёр ҳам моҳирона буд, бисёр ҳам ҳоло Акрам Афиф ин тӯбро ба ҳамдастааш мепартояд ва Аҳмад Сайёр муаллифи голи ҳафтуми даста мешавад. бозӣ бо ҳисоби 1-7 ҷамъбаҳс шуд
ва аз сади қатар ба зинаи аввали ҷадвали мусобиқот баромад. Ин бозиҳо хеле тезтун мегузаранд. Пас даври панҷум ба анҷом расид. Шумо бо ҷадвал ҳам шинос хоҳед шуд. Дастаи Азухайл чемпиони соли гузашта дар зинаи сеюм мавқеъ гирифтааст. ин ҳафта бозиҳои лигаи бартари Ироқ ҳам шурӯъ гардиданд ва имрӯз даври аввали он бо бозии Зарҳо ва Алкарҳ ба анҷом мерасад. Дар чемпионати имсолаи Ироқ 20 даста ширкат меварзад. Дар ин қатор дастаҳои номдор Алқува Алҷавия, Аззавра, Ирбил, Ашурта, Нафтулвасат ва дигар бошгоҳҳо ҳунарнамоӣ мекунанд. Мо бозии Ашурта ва Аззавраро пайдо кардем. мо бесабаб бозии байни дастаҳои Ашурта ва Аззавраро ба ин ҷо нагирифтаем, зеро ин ду дастае ҳастанд ки дар Ироқ бисёр ҳам моҳирона бозӣ мекунанд ва бозиҳояшонро гуфтан мумкин аст ки ҳар мухлис интизорӣ мекушад. Ашурта дар дақиқаи 21 ҳисобро боз кард. Амҷад Атвон ин ҳолатро хеле хуб истифода бурд, муҳофизатгароро фиреб дод ва бо як зарба аз масофаи дур ҳисобро боз кард. Аммо барои Аззавра баробар кардани ҳисоб дер напоид. Баъди 7 дақиқа Муҳаммад тавонист ки голи ҷавобиро ба самар расонад ва ҳисоб 1-1 шуд. Дар мусобиқоти имсолаи Ироқ гуфтем дастаҳо чӣ қадар зиёд бозӣ мекунанд. Дар ин давре ки барпо гардид Ат-Талаба бо Нафт мусовӣ бозӣ карданд. Ан-Нафт бо Синат Алқаҳрабоия 2-0 ғалаба кард. Амонат Багдод бар Эрбил бо ҳисоби 2-0 зафар ёфт. Алқува Алҷавия бошад Алқаҳраборо бо ҳисоби 1-0 паси сар гузошт. аз ғарби Осиё ба шарқи он рӯ меорем. бозиҳои чорякниҳоии чемпионати Чин ин ҳафта ба анҷом расиданд. дар натиҷа дастаҳои Гуанчжоу Эвергранд, Шанхай Сипх, Бейцзин Гоан ва Сиансу Сунин ба вохӯриҳои нимниҳоӣ рохар гирифтанд. агар Шанхай Сипх дар мадори ин бозиҳо бо душворӣ дар муқобили Шанхай Шенхуа ғолиб омада бошад, пас барои Гуанчжоу Эвергранд ғалаба кардан ба осонӣ даст дод. ба дидани лаҳзаҳои ин вохӯрӣ меравем. дар бозии чорякниҳоӣ рафти ин дастаҳо ҳам вохӯрӣ бо пирӯзии Гуанчжоу Эвергранд бо натиҷаи 1-3 дар сафар ҷамъбанд шуда буд. дар ин бозӣ бошад акнун футболбозони Гуанчжоу Эвергранд боз мавқеи худро устувор карданд ва дар дақиқаи 28 бо голи Талиска ки ҳоло мо дидем, Фернандиньо ҳаст ки ҳоло тӯбро хеле моҳирона ба ӯ мепартояд ва зарбаи Талиска аз ҷониби дарвозабон дида намешавад. Вен Ю Чи ин вақт ин зарбаро мавқеашро мустаҳкам накарда буд ва тӯб вориди дарвоза гардид. Футболбозони дастаи Гуанчжоу Эвергранд боз баъди чанд дақиқаи дигар дар дақиқаи 36 ин навбат Фернандиньо аз паси хуби Паулиньо голи дуввумро ба самар расонд 2-0. хуб аллакай масъалаи ба даври бозиҳои нимниҳоӣ гузаштан маълум шуда буд. Фернандиньо дубли худро ҳам ба самар расонид. Талиска ҳам дубли худро ба самар расонид. Паулиньо ҳам як тӯбро ба номи худ сабт кард ки ҳоло мо пай дар пай ин голҳоро мебинем ва бояд гуфт ки дар ин мадори бозиҳо Бейцзин Гоан Шенду Луненро бо ҳисоби 2-1 мағлуб кард. инчунин Сиансу Сунин бо Чунсин Лифан бозиашонро мусовӣ бо натиҷаи бо ғалабаи Сиансу Сунин 1-0 паси сар гузоштанд. аммо дар бозии байни дастаҳои Шанхай Сипх ва Шанхай Шенхуа натиҷаи 1-1 ба пеналти бозиҳоро кашида, яъне идомаи бозиҳоро ва Шанхай Сипх дар зарбаҳои пеналти бар Шанхай Шенхуа ба пирӯзӣ ноил шуд. дар вохӯриҳои нимниҳоӣ Гуанчжоу Эвергранд бо Бейцзин Гоан ва Шанхай Сипх бо Сиансу Сунин вориди рақобат мешаванд. дар ин баробар барои ишғоли аз зинаи 5 то 16 ҳам вохӯриҳо дар ҷараёнанд. дар К-лигаи Кореяи Ҷанубӣ дар садри ҷадвали мусобиқот пешсаф иваз шуд. Улсан Хюнде ки аз оғоз зинаи аввалро соҳибӣ мекард, дар вохӯрии рӯбарӯ бо Чонбук Хюндеи Моторс
дар майдонаш ба шикаст рӯбарӯ шуд ва мавқеашро аз даст дод. Чӣ гуна буд ин вохӯрӣ таваҷҷӯҳ мекунем. бозии асосии чемпионати Лигаи Кореяи Ҷанубӣ маҳз ба даври 26-ум рост омад ва дар ин ҷо хатои як нафар муҳофизатгар тақдири бозиро ҳал кард ва дар натиҷа футболбозони Чонбук Hyundai Motors дар майдони Улсан Hyundai ба пирӯзӣ ноил шуданд. Ягона гол дар дақиқаи 64-ум аз ҷониби Моду Барроу зада шуд ва ин хатои ҳамин муҳофизатгаре буд ки ҳоло Хончхол дар ҳайрат аст ки чӣ гуна ӯ хато кард ва тӯб вориди дарвоза гардид. Дар ҳақиқат инҷо ин ҳамчун автогол ҳам гуфта мумкин буд, вале як расиши кӯтоҳи Моду Барроу ин тӯбро моил ба дарвоза намуд. Инро чӣ гуфта мумкин аст? Дар Лигаи Кореяи Ҷанубӣ мубориза барои ҷойҳои ифтихорӣ бисёр ҳам тезтун мегузарад ва наздик аст ки ин чемпионат ҳам ба анҷом расад. Поҳан Стиллерс дар зинаи сеюм қарор дорад. Чонбук Hyundai Motors тавре гуфтем бо 57 имтиёз ба зинаи аввал баромад. Улсан Hyundai 3 имтиёз камтар дорад бо 54 имтиёз дар зинаи дуввум. Сангҷу Сангму ин даста ҳам имкон дорад ки аз Поҳан Стиллерс гузарад, чунки бо 44 имтиёз дар зинаи чорум ҷойгир шудааст. футболбозони дастаи Улсан Hyundai бубинед чӣ қадар меҳнати зиёде сарф карданд барои баробар кардани ҳисоб то ки дар зинаи аввал боқӣ монанд, вале ин ба онҳо муяссар нагардид. ба кадом хотир? Ба он хотире ки ҳам дарвозабони дастаи Чонбук Hyundai Motors ва ҳам муҳофизатгаронаш хеле хуб бозӣ карданд. Бешубҳа қаҳрамон Бум Кёнгсонг ин дарвозабони дастаи Чонбук Hyundai Motors аст ва бозӣ ҳам ба поён расид. бори дигар бубинед инҷо як бисёр ҳам ҳолати хатарнок барои футболбозони дастаи Улсан Hyundai буд, вале тӯб ба тири дарвоза бархӯрд ва баргашт ба майдон. ҳоло ин ҳолатро бубинед. Hyundai Motors имсол дар ҳақиқат хеле хуб бозӣ кард, ҳам Чонбук ҳам Улсан, ва онҳо арзандаи зинаҳои ифтихорӣ дар Лигаи Кореяи Ҷанубӣ ҳам ҳастанд. дӯстони гиромӣ, бо сарпарастии Вегафарм ва марҳами Пардифен озмуни пешгоҳӣ аз шумо тӯҳфа аз моро идома медиҳем. дар даври гузаштаи пешгоҳиҳо беш аз 20 нафар натиҷаи як бозиро дуруст пешгоҳӣ карданд ва танҳо ба 3 нафар муяссар гардид ки натиҷаи 2 бозиро дарёбанд. инҳо Муллораҷаб Мирзоев, Насимҷон Саидов ва Ромиш Аминов ҳастанд ки ба даври қуръакашӣ роҳ ёфтанд ва имрӯз мо ғолибро муайян кардем. минбаъд ба онҳое ки дар қуръакашӣ иштирок мекунанд ва ғолибият аз онҳо рӯметобад бо соғари Пардифен ҳамчун ёдоварӣ сарфароз мегарданд. аз ҳам муҳимаш дар ин ҳафта он буд ки бисёриҳо натиҷаи бозии Ваҳдат Эсхатаро дуруст пешгоҳӣ карданд. ин нишон медиҳад ки таваҷҷӯҳ ба Лигаи якум хеле зиёд аст. аз ҷараёни қуръакашӣ шумо дар саҳифаи ютуби мо наврҳоро пайдо хоҳед кард. акнун то ҳафтаи оянда натиҷаҳои бозии зеро пешгоҳӣ кунед. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии футболи Осиёро ба анҷом мерасонем. мақсади мо тарғиби футболи Осиё ва кишварҳои ин минтақа аст. дар сурати зарурӣ ба футболи ҷаҳонӣ низ рӯй хоҳем овард. боқӣ сарбаландиву пирӯзии шумо орзуи мост. худро эҳтиёт кунед.